рӯз ба хайр мухлисони сершумори барселонаи бузург Дембеле, Умтити ва Гави гирифтори бемории ковид шуданд. Дар маҷмӯъ гирифторони ин беморӣ аз бозингарони Барселона ба 7 нафар расид. Нимовзятгари канории дастаи Айнтрахт Фабио Бланко ба наздикӣ ба Барселона гузариш менамояд. Ду футболбози Боруссия Мюнхенгладбах Денис Закария ва Матиас Гинтер расман хабар доданд ки шартномаашонро бо Боруссия идома намедиҳанд. Маҷалаи маъруфи Испания Mundo Deportivo расман хабар додааст ки Криштиано Роналдо аз вазнаш дар Манчестер Юнайтед норозӣ аст ва моҳи январ мехоҳад ба Барселона гузарад ва аллакай барои зиндагӣ кардан хонаи Лионел Мессиро интихоб намудааст. Ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. Аз шумо лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба ҳазур шинед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, футболи Аврупо ба танаффуси зимистона рафамо чемпионати Англия то ҳол давом дорад. Манчестер Юнайтед бо Криштиано Роналдо дар Олд Траффорд Бёрнлиро пешвоз мегирад. Арсенали нотакрор бо Манчестер Сити рақобат хоҳад кард. Бозии асосии 21-ум давр байни дастаҳои Челси ва Ливерпул хоҳад гузашт. Оё шогирдони клуб метавонанд аз Лондон хол баранд? Фаворитони худро дар 1x интихоб намоед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди BARSATG. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. Нимовзятгарони Барселона Усман Дембеле, Гави ва муовизатгар Самуэл Умтити гирифтори бемории ковид шуданд. Дар бошгоҳ хабар доданд ки футболбозон худашонро хуб эҳсос мекунанд ва дар хонаҳои худ қарор доранд. Шумори гирифторони ковид дар байни футболбозони Барселона аллакай ба 7 нафар расид. Аз ин пештар Жорди Алба, Дани Алвес, Климан Лангле ва Алекс Балде ба бемории ковид гирифтор шуда буданд. Бозии ояндаи Барселона рӯзи 2 январ бо дастаи Малёрка аст. Ба фикри шахсии ман бояд бозиро дар рӯзи дигар баргузор намоянд, зеро чанд бозингари Малёрка низ ба ковид гирифторанд. Айни ҳол 15 футболбози Барселона дар ин бозӣ иштирок карда наметавонанд бо сабабҳои ҷароҳат бардоштану бемор буданашон ва дисквалификатсия. Дани Алвес, Климан Лангле, Алекс Балде, Жорди Алба, Сержино Дес, Серхио Бускетс, Гави, Педри, Серхи Роберто, Ансу Фати, Мемфис Депай, Мартин Брейтвейт, Самуэл Умтити, Усман Дембеле, Ферран Торрес. Мабодое ки агар бозӣ баргузор гардад, мумкин аст ки Барселонаро бохти техникӣ диҳанд, зеро қоидаи дар Ла Лига вуҷуд дорад ки агар 4 бозингаро аз дастаи дуюм дар ҳайати асосӣ ворид кунанд, бохти техникӣ ҳисоб карда мешавад. Барселона ягон илоҷ надорад ба ғайр аз истифода бурдани бозингарони Барселона Б. Нимовзятгари канории дастаи Айнтрахт Фабио Бланко ба наздикӣ ба Барселона гузариш менамояд. Барселона аллакай бо ин футболбози 17-сола ба созиш расидааст ва ба наздикӣ Бланко ба дастаи Барселона Б мепайвандад. Бланко имкони гузариш ба Реал Мадрид ё Барселона тобистони соли гузашта дошт, вале ӯ Айнтрахтро интихоб намуд. Имсол бошад бо сабаби дақиқаҳои кофӣ надоштанаш дар ҳайати асосии Айнтрахт, Бланко мехоҳад ки дастаро тарк намояд. Дар Барселона ҳозира футболбозони 17-сола аллакай дар ҳайати асосӣ бозӣ мекунанд ва аҷиб нест ки агар баъди Санчес дар Барселона Б, Бланко низ мисли Гави ва Нико дар ҳайати асосии Барселона бозӣ карданро шурӯъ намояд. Замони ӯро дар мактаби Валенсия супер талант меномиданд ва бо сабаби услуби бозии Неймарро доштанаш ӯро Неймар ду низ ном мебурданд. Ду футболбози Боруссия Мюнхенгладбах Денис Закария ва Матиас Гинтер тобистони соли оянда Боруссияро тарк хоҳанд кард. Шартномаи ҳардуи бозингар то охири мавсим муҳлат дорад. Мюнхенгладбах дар твиттери худ расман хабар додааст ки ин ду футболбоз ҳамчун агенти озод тобистон аз даста мераванд. Ду бошгоҳи Англия ва боз Бавария, Ювентус ва Барселона довталабони асосӣ барои трансфери Денис Закария маҳсуб мешаванд. Робарати Барселона бо агенти Закария дар алоқанд, вале худи Закария ҳоло ба ягон хулосае наомадааст. Дар мавсими имсола Денис дар 15 бозӣ иштирок намуда 2 гол задаву 1 партофти головар анҷом додааст. Бо вуҷуди хоҳиши ба Барселона омаданро доштанаш, Закария тибқи хабарҳои охир эҳтимолан ба Бавария меравад, зеро Барселона имкони мукофотпулии агент ва худи ӯро пардохт карда надорад ва бо сабаби ройгон омаданаш шояд маоши гарон ҳам талаб намояд. Нашрияи маъруфи Испания Mundo Deportivo хабар додааст ки Криштиано Роналдо аз вазъи доштааш дар Манчестер Юнайтед ва аз сармураббии Ралф Рагник сахт норозӣ аст ва мехоҳад ки моҳи январ Юнайтедро тарк намуда ба Барселона гузариш анҷом диҳад. Агенти Роналдо Жорже Мендеш бо Жоан Лапорта аллакай музокиротро оиди маоши Роналдо оғоз карданд ва фикр доранд ки чӣ гуна аз ҷиҳати молӣ ин трансферро амалӣ гардонанд ки президенти Ла Лига Хавиер Тебас ба онҳо монеа шуда натавонад, зеро Тебас ошкоро мухлиси ашадии Реал Мадрид аст.
мувофиқи хабарҳо, аллакай Роналду барои зиндагӣ дар Барселона хонаи Лионел Мессиро интихоб кардааст ва Месси низ мегӯяд ки розигӣ додааст, аммо ба як шарт. Роналду бояд тамоман ба тӯбҳои тиллои Месси даст нарасонад. Ин хабар тамоми оламро бо худи ман талхакаф кард, аммо то замоне ки ин хабарро пурра нахондам. Бадбахтона 28 декабр дар Испания рӯзи ханда аст ва Mundo Deportivo бо нашри ин хабар рӯзи хандаро ҷашн гирифта ба мисли 1 апрели худамон тамоми расонаҳои хабарии ҷаҳониро дар ҳайрат гузоштааст. Ба фикрам ҳазорон мухлисони Реал Мадрид дар тамоми ҷаҳон ба сактаи дил гирифтор шуданду нисфашро инсулт зад. Вале худатонро ба даст гиред, зеро ин хабар фақат шӯхӣ аст. ширкати Азия Маркет беҳтарин доруҳои гиёҳиро пешкаш шумо мекунад. Мехоҳед ки риши зебо дошта бошед, мехоҳед ки мӯи сар бароред, шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ва ё қувваи мардонагиатонро зиёд кардан мехоҳед, пас зудтар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва доруҳоро барои давои ҳамаи дардҳо фармоиш диҳед. Дастрас кардан ройгон аст ва агар аз номи канали мо муроҷиат кунед, пас ҳатман ба шумо таҳвиқ калон карда мешавад.